ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ ба кулли бандагони Аллоҳи меҳрубон, яъне ки ба мардуми ба кулли мусалмонони рӯи дунё салому дуруд мефиристам ва ба тоҷикони рӯи дунё, ба мардуми шарафи Тоҷикистон ва мардуми муҳоҷир. дӯстони азиз, салому дуруди моро бипазиред. Илҳомҷони Шодӣ ҳастам бо ҳамроҳи Зуҳриддин Ҳакимов. ва имрӯз боз як хабари нохуши дигар ки устоди мо, яъне ки устод Аловиддин Абдуллоев, роҳбари фарҳанги вилояти Хатлон, яъне ки мову шуморо боз тарк кард, яъне ки тарки ин дунё кард, аз дунё гузашт. худованди меҳрубон, ҳамеша дуо мекунем ки худованд ҷоша ҷаннат бигардона ва гуноҳоша мағфират бигардона. ва бародарони азиз, мову шумо ҳар рӯз мебинем ки ҳар рӯзе 10 нафар 15 нафар аз олам чашм пӯшидааст, яъне ки аз олам гузаштааст. ва бародарони азиз, биёин дар ҳаққи якдигар дуо мекунем ва ба қадри якдигар мерасем ва барои якдигар меҳрубон бошем, барои якдигар хизмат кунем бародаро, чунки яъне ки ба охири умр яъне ки пушаймонӣ накунем. ва бародарони азиз, устод Аловиддин Абдуллоев яъне ки беҳтарин ҳунарманд буданд, яъне ки беҳтарин актёр буданд, яъне ки беҳтарин намоишҳо пешниҳод мекарданд ки бениҳоят ҳаводорони зиёд доштанд, мухлисони зиёд доштанд. дар телевизион як худаш тоқа фақат 5 ролро иҷро мекард. беҳтарин инсон буданд. бо ҳамроҳи устод яъне ки нону намакам зиёд хӯрдем ва камам ки бошад нақшофариам кардагем, як филм сиёмка карда будем. муддати чандин сол мешавад ки дар тамоми яъне ки мактабо намоиш мегузоштанд, то ҳол ҳамуро яъне ки пахш кардаги нестанд ба фикрам. ва дӯстони азиз, хулоса мо хостем ки шуморо огоҳ кунем ки ҳама каса яъне ки даст ба дуо бардорем, дар ҳаққи устод Аловиддин Абдуллоев як дуои хайр кунем ва аз ҷониби Парвардигори 18000 олам таманно мекунем ки барои фарзандонаш, барои пайвандонаш, барои хеши таборонаш яъне ки сабри ҷамил Парвардигор ато буфармояд. худованди устоди моро раҳмат ва мағфират бигардона, яъне ки гӯша пурнур бигардона ва чизҳое ки барои умматони Муҳаммад ваъда карда буд насибу рӯзиш бигардона. ва дӯстони азиз, боқӣ ҳаматон дар амони худо бошем. барои ҳаматон бурдбориҳо сари баланд таманно мекунем. ба қадри якдигар бирасед, якдигарро дӯст доред ва ҳамеша дар хизмати якдигар бошед. ва дӯстони азиз, ҳаматонда бори дигар як ҷаҳон ташаккур. дар ҳаққи устод, дар ҳаққи якдигар дуогӯ бошед. барои ҳаматон дар охир мегӯям ки барори кор муваффақият, сарбаландӣ, сарфарозӣ таманно мекунем ва ҳеҷ гоҳ хаста, ҳеҷ гоҳ пеши яъне ки номард, пеши душмани ислом худованд муҳтоҷтон накунад. алҳамдулиллаҳи роббил аламин. инна илайҳи иллаҳи роҷиун. дӯстони азиз, зинда бошед.